салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ан ҳамин хел як мурғи бомазза мулоимро тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин мурғ ба мо лозим аст як мурғ, як пиёз, як помидор, як қошиқ соеви соус, 2 қошиқ майонез, як коса биринҷи об ҷӯшонидашуда, ним пиёла равған ва приправа, як дона сабзӣ. дар аввал пиёзро гирифта майда реза мекунем, сабзиро низ майда реза мекунем. аз ош дида майдатар реза мекунем. помидорро низ бо ҳамин шакл реза мекунем. мурғро гирифта ҳамин хел сурух мекунем. ба ками намак мепошем. намак, приправа. ба як су мегузориму дар инҷо соус тайёр мекунем. як қошиқ соеви соус, 2 қошиқ майонез, намак ва приправа меандозем. каме намак. ҳамашро нағзакар якҷоя мекунем. пас он мурғро гирифта ҳамин хел ба ҳама ҷояш нағзакар мемолем. ва дар як су мегузорем. дар инҷо мо 100 мг равғанро истифода бурдем. пиёзро бирён мекунем. вақте ки пиёз каме сух шуд, мо сабзиро меандозем. то мулоим шуданаш бирён мекунем. каме намак мепошем. пас он помидорро меандозему ба муддати 2 дақиқа бирён мекунем. вақте ки бирён шуд, мо онро ба биринҷи об пас шудаамон меандозем. ногуфта намонад, мо аллакай биринҷиро ҷӯшонидаем. меандозем ва нағзакак якҷоя мекунем ва ба даруни мурғамон ҳамин хел меандозем. дар инҷо фалга истифода бурдем. мурғро ки мо биринҷиро ки андохтем, мурғро намхел мегузорем ва бо фалга нағзакак мепечонем. дӯстони азиз, ҳатман тайёр кунед, хеле бомазза. дар канал подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. ва ҳамин хел бо зубочистка сурух мекунем фалгаро. ва дар тафтон ба муддати 1-1.5 соат мегузорем. ана ҳамин хел тайёр шуд. ба ҳама иштиёитон
ҳама ҷояш нағзакак мепазад. ба ҳама иштиёитон то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр дӯстон.